салому алайкум бародаро тамошобино дӯстони азиз, хушомадед ба канали автомошин. бародаро, дар видеои имрӯза фақат мошинои Daewoo Nexia мешавад. беҳтарин Nexia-ро пешкаши шумо мегардонам ва бо нархи арзонанд. видеонаро то охир тамошо кунед, бовар дорам ҳамаи шумода маъқул мешавад. дар видео якта лайка ёки якта дизлайка фарқ надорад, ҳамура хитон бимонед. дар комментария ҳамин мошиноро адсенид кунед ва дар канал ма подписатсия кунед. бародарои азиз, кадоме ки дар шаҳри Бохтар ва ё дар шаҳри Душанбе хонаи фурӯшӣ дошта бошад, мана инстаграми бародари мо MK Estate бидурен ҳамин бародари мо да муроҷиат кунед. хонаи шуморо боварӣ дорам реклама беҳтарин мекунад ва дар инстаграми худаш мемонад, дар муддати кӯтоҳтарин савдо мешавад ва ё дар YouTube каналшам мепартояд. боварӣ дорам ки дар кӯтоҳтарин вақт хонаи шумо дар савдо меравад. марамат бародаро, дӯсто тамошобинон, видеонаро то охир тамошо кунед. Daewoo Nexia солиш 96, моториш 1.6, бензини холие, сидерни кожни, 4 электропакет, кондиционер дора, кор мекунад кондиционершам, тонировка ҳуҷҷатам хеле ҳасте. ҳолати мошина хитон бинем бародаро, дар комментария бояд баҳо бидем. 4 та балои нав, дискои простой, задни камера дорад. коробкаш механика, кондиционер гуфтем дора, кор мекунад. Монашам 28 ба номера бе номер охир. Бе номер 28. бе номер ку бо арзон мешавад. бе номер бародаро 28 номер қади занг занед бо ягон савдои дигар мешавад. дар номеро 915 86 38 38 занг занед бо савдо мешавад. 28 бе номер. номер қади бо ягон шишида бо савдо мешавад. Daewoo Nexia солиш 96, моториш 1.6, газ бензин, корея куҷо акае? 3 солиш корея. куҷода ручкае? ҳолати мошина хитон хуб тамошо кунед ва дар комментария баҳо битен ҳамин Nexia. 4 электропакет. электропакет ҳамаш кор мекунад ка? мега кор мекунад. коробкаш механика. пробегиш 429 000. ҳуҷҷатҳо чанд вақт доранд? мана ҳолати мотораш. биста гуфти ака? савдо мешавад 20. бестам хеле. нархиш 20000 сомонӣ. ҷой мешидагиша гуфтам метони ака? 18000. ҷой мешидагиш 18000 сомон мега. хай гуфтам ку ҳолати мошина хитон дар комментария баҳо битен. ҳамин номеро рамонам. дар номерои
902 02 98 83 زنگ زنین. جای مشتاقی 18000 سامانی. من زنگ زنین. باید دایو نکسی دیگه. سالش 95. موتورش 6. گاز بنزین. نه موجا. اکومولاتوری نو. نه ما گفتی اوجا توشا. داروش چه محکمه؟ داروش که؟ میزن داروش که. وی که داروش که؟ داروش پول قطعه. داروش پول قطعیم دوار داره. 4 الکتروپاکت. коробкаш механика, кондиционер надора, 164000 пробег гаштаги. ҳолати мошина бинед дар комментария ба гуфтен. Манаим Nexus сахта. нархш 22000 сомонӣ. занг зана на 22 та бо савдо мешавад. дар номери 939 02 02 занг занед бо савдо мешавад. бародаро ина бо як Nexi дига солиш 96, моториш 1.6, сӯзишвориш газу бензин, 10 моҳа ҳуҷҷат дора, 4 та балони нав, дискои простой. ҳолати мошина хитон бинем бародаро. коробкаш автомат дай. 4 та дараш электропакет хитон медунем. بیستا коробкаш автомат гуфтем. пробег 625000. Mana ҳолати моторш, аккумулятори нав. о ака равшан бу ки нархш 20000 сомонӣ. занг занен ай 20 бо савдо мешавад. дар номери 939 02 20 02 занг занен. ай номи канали мо салом расонед. бо конкретним савдо мешавад. ҳатман занг занен. Daewoo Nexia 2006 сол, истеҳсолш Ӯзбекистон. моторш 1.6, сӯзишвориш газу бензин. балони қафош дар ҳолати хуб қарор доранд. балони пеш короче ҳар чори балонаш намедонам чӣ хеле. ятиш соза, ятиш 50%, ятиш 70% ҳами хеледа бардаро. 4 та дараш стеклоподъёмаш простой.
коробкаш механика, консайнер надорад, пробеги 224 000. Мана ҳолати моторша худтон бубинем, баъд баҳо битем. Нархаш 18 000 сомонӣ. Занг занен ай 18 000 бо савдо мешава. Дар номеро 88 66 09 38 занг занен, акай Муҳаммад ном дора, ай номи канали мо салом расонен, бо савдо мешава. Ҳатман занг занен. Next level bozori. Solish 6 sol. Yak şaşmakta boş. Gaz benzin aka. Gaz benzin. Jato 6 mufti aka. 6 mufti aka. 14 ta vitesa bozori bu. Şu darış 4 ta elektronika. Seninki xişliklar balonu. Коробкаш механик 11 493 пробег гаштаги. Ака капот чо намекунӣ? Акай саҳари гашта чо кардам боши харди ками фур мегардӣ ҳамус фура бе накунӣ мешкути Тасходиш хе боша ака. 10 та газ қати 110 километр мегардад. Газ парсой дора бозори. Моторш маса мехӯрад? Вообще намехӯрам аслан. Номери телефон? Номеро табу гӯе бача. 91 70 98 88. А 14 та бо савдо мешавад. Бо савдо мешавад. Зан зан. Номера кликата. Daewoo Nexia Solish 95 мотор 6 газу бензин истеҳсол Корея бародаро. Мана бародаро ҳамин ду баридар обшивкаҳош нестай ва ба хотир ҳамин обшивкаҳои дари пешош набудан. Нархша дар рӯи экран мемонем. 7500 сомон ай. Боз ай 7.5 та савдо мешава. ай параметр гӯш мекунем мебинем бу. балоно як 60% ай. Mana обшивкаи даршам неста. Коробкаш механика. Пробегиш 500 000. Я капот чавӣ мекунӣ ака? Уяй. Масъала пасла намехӯрам? ҳафтум та бо савдо мешавад. Номери телефон чанд ака? 900 99 81 59. Ина бародаро занг занен 7500 бо савдо мешавад.